Assalomu alaykum do'stoni aziz. Barudari мо аз Istanbul, аз тарафи Султон Ахмед. Як видео аҷоиб равон кардааст, яъне дар як ресторани туркӣ хӯрокҳои мондашударо ба мусор намепартояду ба шахсони ниёзманд тақсим мекунанд. Дар нисфи шаб ба шахсоне ки дар кӯча монданд, шахсоне ки ниёзманданд. Ин муҳоҷират аст, ҳар чӣ шуданаш мумкин. Дӯстони азиз, кори хайр, кори хело хуб карда истодааст. Ба шумо гуфтанидам ки агар дар Туркистон ё дар Русия касе чунин ҷойҳоро дида бошад, лутфан дар комментарий нависед. Ман то ҳоло надидам. Агар ки пайдо шавад ҳам дар радиои Озодӣ ё дар канали Шалойгул хоҷа мебарояд. Хуб аст, видеоро тамошо кунед. Баъди тамошо кардан лутфан агар ки донед дар комментарий нависед ки дар Туркистон ё дар Русия ҳаст ё не. Do'stoni aziz, shahri Istanbul, restorani Boron, restoran Baran, Ataman Kitchen. Do'stoni aziz, soat 12 shab aст. Баъди кор хӯрокҳои мондашударо ба одамон, яъне ба одамони муҳтоҷ тақсим карда истодаанд бе пул. Дӯстони азиз, ҳозир ман нишон медиҳам чию чиро бе пул тақсим мекунанд. Do'stoni aziz, дар он ҷо истодаанд барои гирифтани ғазо. соҳиби ин ресторанро худо баракаташро диҳад. хеле кори хуб мекардааст.